табиати мо инсонҳо ҳамин гуна офарида шудааст ки чизҳое ба зиндагии мо ниҳоят зич алоқаманд ва зарурӣ аз таваҷҷӯҳамон дур мемонанд. Бинандагони азиз, ҳоло ки фасли зимистон аст, тасмим дорем то ба шумо маълумотҳои наву ҷолибтари иҷтимоию экологиро оид ба яке аз зуҳуроти ба назар оддитарини фасли зимистон, яъне боридани барф пешниҳод намоем. зимистон анҷоми ҳаёт нест, балки оромиест ки табиат барои оғози ҳаёти навин қувват мегирад. табиат ҳавои бад надорад, он танҳо тағйир меёбад ки ҳамеша ба беҳбудиҳо оварда мерасонад. олимон мегӯянд ҳавои начандон сард барои шуш ба мисли боди баҳр хуб аст, яъне ин ҷо покизагии ҳаво дар назар дошта шудааст ки ба мо ҳаловат мебахшад. бо шарофати он ки шабнам оксигенро ба худ меорад, дар зимистон оксиген 30% зиёд мешавад. воқеан дар ҳавои хунук бемор шудан қариб ки номумкин аст, зеро вирусу бемориҳо дар шароити сардӣ тамоман суст инкишоф меёбанд. бинобар ин дохили хонаҳои гарм тановули хӯроки болаззат, нӯшидани чой ва ё лимончой муфид аст, зеро фасли зимистонро беҳуда фасли истироҳат ва хурсандиву хотирмон намегӯянд. пӯсти мо ҳама чизро вобаста ба оксиген ва шабнам яъне намӣ дӯст медорад. ҷисм ба ҳарорати паст ҳамчунин аксуламал нишон медиҳад ва тамоми қувваашро барои мубориза сафарбар мекунад. ҳамин тавр гардиши хун беҳтар ва мубодилаи моддаҳо тезонида шуда ҳар гуна доғҳо аз пӯст нест мешаванд. ранги сафеди барф баданро ором карда эҳсоси хашмгиниро рафъ мекунад. ғайр аз он, ранги сафед қобилияти барқарор кардани сохтори бофтаҳои мағзи сар ва беҳтарсозии хотираро дорад. барф ва борон аз маҳлулҳои зидди пиршавӣ беҳтаранд. гап дар он аст ки оби барфу боронҳо ба сохтори ситоплазма ва ядрои ҳуҷайраҳои мо шабеҳанд, ки он метавонад раванди пиршавиро суст кунад. зимистон табиати сеҳрнок ва асрорангезе дорад ки ҳар вақте шаҳру деҳот барфпӯш мешаванд, ин зебоӣ боз ҳам равшантар пайдо гардида ба назарамон тамоми мушкилотҳо то андозае осонтар мешаванд. ғайр аз ин, барф ҳама садоҳоро фурӯ мебарад. аз ин рӯй оромию хомӯшии фасли зимистон яке аз имкониятҳои беҳтарин барои истироҳати бофароғат ба ҳисоб меравад. коршиносон бар он назаранд ки чӣ қадаре ки барф зиёд бошад, решаҳои дарахтон хубтар пӯшонида мешаванд ва ин шароити мусоид барои гулу гиёҳҳо ва дигар ниҳолҳо муфид мебошад. вақте ки барф дар фасли баҳор об шуда замин намнок мегардад, он барои ҳама растаниҳо ва махсусан дарахтоне ки решаҳояшон акнун бедор мешаванд хеле баманфиат аст. тавре гуфтем, боридани барф як захираи асосии обро фароҳам меорад ва обёрии ояндаи хонаҳои истиқоматӣ ва заминҳои кишоварзиро таъмин менамояд.